Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон, бо арзи сипос бародарони гиромӣ ва хоҳарони азиз ва бинандагони арҷманд, ба барномаи Боз чӣ гап хуш омадед. Ҳамроҳи бародар Бобоҷон Қаюмзод ҳастам ва муруре ба ахбор ва ҳаводиси имрӯз хоҳем кард. Шурӯъ мекунем аз пешниҳоди Абдуллои Муҳаққиқ аз коршиносони динии кишвар, ки Азизамо Раҳмонова, ҳамсари раиси ҷумҳури кишвар, ба унвони пешвои занони кишвар эълон шавад. Абдуллои Муҳаққиқ на танҳо занони кишвар, гуфташ пешвои занони исломӣ. Исломӣ, занони исломӣ, вале муайян накардааст, ки занони исломӣ ин занони мусалмонони ҷаҳон бошад ё занони кишвар. Ба ҳар ҳол, ин дар мақолае, ки дар хабаргузории Ховар мунташир шудааст ва воқеан ҳам бозтоби густарда дар расонаҳои мустақил ҳам ёфтааст, он пешниҳод кардааст, ки раис вақте ки апаи Азизамо Раҳмонова ҳаҷ карданд ва дохили Каъбатуллоҳ шуданд, ягона зане аз Осиёи Миёна, ки дохили Каъбатуллоҳ шуданд ва онҷо намоз хонданд, аз ин хотир он пешниҳод мекунад, ки Азизамо Раҳмонова ба унвони пешвои занони исломӣ эълон шавад. Мисли ин ки ин пешниҳодҳои аҷибу ғариб аз кишвари мо нав шурӯъ шудаанду поёнӣ ҳам надоранд дигар. Яке пешвои миллат мешаваду яке пешвои занон мешаваду, намедонам, шояд фардо пешвои ягон ҷавононам пайдо шаваду пешвои духтаронам пайдо шаваду, онам ҳамаш аз як оила. Баъд ҳамон хонавода хонаводаи пешвоҳо шавад, ки дигар дар он пешвои миллату пешвои занону пешвои духтарону пешвои ва баидам ҳам нест, ки фардо вақте ки инро Ховар пахш мекунаду бо таблиғот мекунад, фикр мекунам, аллакай барномарезӣ шудааст. Яъне ҳамон чизе, ки дар масъалаи пешвои миллат ҳам ба ҳамин шакл ба ҳамин шакл омад. Яъне ин фикра, ин идея мунташир шуд дар кишвар ва воқеан ҳам онҳое, ки мухолифат карданд аз дохил, ба сазои он мавқифашон расиданд, мавқеи мавзеъгирияшон. Ва имрӯз дигар, ба назарам, баъди он ҳодисае, ки ба сари Ҳафиз Бобоёров омад, дигар ҳеҷ кас ҷуръат намекунад бо ин гапи Абдуллои Муҳаққиқ мухолифат кунад. Ба вижа вақте ки дар Ховар мунташир мешавад. Чаро, масалан, суол ин аст, ки чаро мо ба ин нав шахсиятпарастӣ, ба сӯи шахсиятпарастӣ, яъне бесобиқа равон ҳастем? Бибинед, аввал биёед як бор ҳамин масъаларо каме илмӣ, аз нигоҳи илмӣ баррасӣ кунем. Ҳамин пешвои занони исломӣ яъне чӣ? Ҷаноби Абдуллои Муҳаққиқ, хеле мутаассифам барошон, ки воқеан як пешниҳодеро медиҳанд, ки ман мутмаинам, ки худашам медонад, ки барои як пешвои як занони мусалмон эълон шудани як нафар ӯ бояд чӣ вижагиҳое дошта бошад, ҳадди ақал аз исломи як огоҳие дошта бошад. Ман метарсам, ҷаноби Муҳаққиқ фардо Азиза, апаи Азизаморо яке аз донишмандони исломии аср муаррифӣ накунад, ки воқеан ҷои тааҷҷуб аст, чӣ гуна як нафаре, ки аз ислом ҳеҷ огоҳие надорад, бояд пешвои занони исломӣ муаррифӣ шавад. Ин як тарафи кор. Хуб, дуввум тарафи кор, аслан бибинед, ҷомеае, ки мо дорем, магар даъвои инро надорем, ки ҷомеаи дунявист? Магар даъвои инро надорем, ки ин ҷомеаи чӣ мегӯянд, ҳуқуқбунёду демократию ин аст? Конститутсиониву. Бале, дар чунин ҷомеае пешвои занони мусалмон яъне чӣ? Чӣ ҷойгоҳ дорад дар чунин аз лиҳози қонунӣ? Ҳамон гунае, ки пешвои миллат аслан дар қонуни мо зидди қонуниву ғайримантиқӣ аст дар ҷомеаи мо, вале ин ҷо ҳам ҳоло шумо фикр кунед, ин чӣ маъне дорад? Аз тамоми нигоҳҳо агар як бор ба ин қазия одам дуруст фикр кунад, мебинад, ки апаи Азизамо дуруст аст, ки ҳаҷ кардааст. Мардуми зиёде мераванд, ҳаҷ мекунанд, мардуми зиёде мераванд, дар масалан чиз мекунанд. Он фикр мекунам, яке аз олимони бузург Ҷунайди Бағдодӣ буд ё Боязиди Бастомӣ буд, ин аз орифони маъруфа пурсиданд, ки фалонӣ дар рӯи об роҳ меравад. Гуфт: «Мушкиле нест, ки Ин магас ҳам ҳаст, дар рӯи об раҳ меравад, сангодавак ҳам дар болои об меравад, ин мушкил нест. Гуфт, гуфтам, фалонӣ дар ҳаво парвоз мекунад. Гуфт, ин ки мушкил нест охи, ин ки магас ҳам парвоз мекунад, паша ҳам парвоз мекунад дар ҳаво. Гуфт, ин ки ягон чизи тааҷҷуб надорад. Вале гуфт, одам будан ва дар миёни инсонҳо зиндагӣ кардан ва инсон будан, ин муҳим аст. Ҷаноби Муҳаққиқ фаромӯш кардааст, ки солона миллионҳо нафар ҳаҷ мекунанд, зиёрат мекунанд, хонаи Худо мераванд. Намедонам, ҳатто ба ҳамун дохили хонаи Каъба ҳам хеле аз афрод ворид мешаванд аз кишварҳои дигар, аз ин чизи ин ҷои, намедонам, ягон имтиёзи хосе надорад барои ҳеҷ кас. Наметавон ба ворид шудан ба хонаи Каъба инсон соҳиби илми ладунӣ гардад ё ки як имтиёзи хос шавад. Вале бибинед, мо дар ҷомеаи мо ба ҳадде омадаанд, ки имрӯз ҳар касе ки мехоҳад мавқеъе пайдо кунад, ба хотири пайдо кардани як мавқеъ, ба хотири як мансаб, ба хотири як ҷойгоҳ, як чиз, имрӯз даст мезанад ба як пешниҳодҳое, ки марбут мешавад ба хонаводаи шахси аввал. Яъне мансабдорон доранд рақобат. Рақобат дар чоплусӣ, дар тамаллуқкорӣ, дар патхалимӣ. Дигар рақобат дар ин шудааст, на дар он самте ки ба як хизмате ба мардум бикунанд, як ҷое обод кунанд, як кори дигар бикунанд, вале фақат биёяд, онҳо дар чӣ рақобат мекунанд? Дар ин ки биёянд барои шахси аввал чоплусӣ кунанд. Дуруст, вале вақте ки онҳо мегӯянд, ки пешвои, масалан, занони исломӣ, яъне баъди ин ки аз ҳаҷ омад, бисёр баъзе аз коршиносон ба ин назар буданд, ки рафтори ҳукумат бо ин бо дин, бо диндорон дигар мешавад, вале дидем, ки баръакс. Имрӯз хабаре ки ҳаст, ки беш ҳудуди 2000 сатрдорро аз сатр, сатрҳошон аз сарашон кашиданд ва онҳо ва бо фахр мегӯянд, ки онҳо аз сатрпӯшӣ даст кашиданд. Ва кам, адади кам не, яъне ҳудудан ва 13 000 қариб одамро онҳо, ҳамон вазорати, шӯъбаи вазорати корҳои дохилии вилояти Хатлон гуфтааст, ки ҳудудан 13 000 одамро мо ришҳояшонро ба тартиб даровардем. Ба тартиб маълум аст, яъне ин миллат ба он ҳадди Ин фақат дар вилояти Хатлон аст. На дар ҳамаи Тоҷикистон. Тасаввур кунед, ки дар ҳар ва як вилоят агар ин қадарӣ бошад, чӣ қадар мешавад? Пас суол ин аст, ки ҳамон чизе ки шумо пештар гуфтед, ки вақте ки ҳаҷ меравад, як нафар меояд, он баъд маълум мешавад, ки чӣ кор мекунад. Маълум, мо набояд бисёр, яъне, мусбатнигарӣ аз ҳад зиёд бошем, бигӯем, ки дигар тамом, он рафт омад. Бисёре аз одамҳое буданд, ки воқеан рафтанд, сигареткашу арақнӯшу дигару дигар буданд, баъди бозгашт хуб шуданд, вале тарк карданд. Вале баъзе дигар мебинем, ки бо ҳамон корҳои пешинааш идома дод ё бадтар ҳам шуд. Инам ҳаст. Вале мутаассифона дар кишварҳои мо шудааст як чизе, ки рақобат кардани мақомдорон дар тамаллуқкорӣ, хусусан оне ки марбут ба хонаи раисҷумҳур рабт мегирад. Яъне бубин, имрӯз, масалан, ин вақте ки ин хабарро дар Фейсбук мунташир шуд ва корбарони Фейсбук назарҳои зиёде доданд, худи Абдуллои Муҳаққиқ ба Муҳаммад Муҳаммаде, ки ин постро дар Фейсбук гузоштааст, гуфтааст: «Муҳаммади Муҳаммад, иншоалло ҳадаф ҳифзи дин, имон ва муқаддасоти бонувони исломии кишвар аст». Инҷа бонувон, пас ҳадаф аз ин бонувони исломӣ, бонувони исломии кишвар Тоҷикистон аст. «Зиёрати ҳаҷ намудани намудаи апаи азизамо сароғози марҳилаи нав дар муносибат бо арзишҳои исломӣ аст». Ҳамон чизе ки коршиносон ба ҳамин мунтазир буданд, ки яъне дин баъди баргашт аз ин ҳаҷи умра ва даромадан ба Каъбатуллоҳ, яъне муносибати давлат Эмомалӣ Раҳмон ба дин ва диндорӣ нармиш пайдо мекунад. Ин чиза ҳаминам мегӯяд, ки яъне сароғози марҳилаи нав ҳаст. Вале ҳамон рӯзе ки ин дар Ховар чоп шудааст, дар дигар расонаҳои мустақил он динситезии возеҳ, ҳарчанд пештар онҳо, яъне, инкор мекарданд, ки чунин чизҳо, яъне мо дастур надода будем, ки риши касе тарошида шавад ё сатр гирифта шавад, вале рӯйрост Вазорати шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон эълон мекунад, ки 12800 ҳудудан, яъне 13000 одам ришҳояшонро ба тартиб андохтанд ва 1700 занро аз даст кашиданд. Бале, ин чизҳо вақте мегӯяд, баъд ин Муҳаммад дар ҷавоб гуфтааст, ки Худо кунад, ки чунин бошад. Аммо ин сароғозро чӣ гуна фаҳмем? 16 масҷидро дар ватан бастанд, то синни 40 соларо аз ҳаҷ рафтан манъ шуд ва ин хабари тозае ки нашр шуд, полиси Хатлон сатркашии 1773 зан ва ифшои 89 фоҳишаи сатрпӯш ва 12818 шаҳрвандро ба ришҳои ҳамин 12818 шаҳрвандро ба тартиб дароварданд. Ва агар ҳақиқатҷӯй бошӣ, гуфтааст, агар ҳақиқатҷӯй бошӣ, ба ин чизҳо назар бикун. Яъне чӣ тавр мо метавонем ки дарем? Яъне воқеан ҳамон чизе ки устод Барзу гуфтааст, мо шудем, ҳамаи миллат шудааст қурбони як бехудӣ, як нафар. Як нафар чӣ ҳавасҳову табиату инсон аст. Як нафар воқеан ҳам. Ва мо шудем имрӯз миллати 8 миллиона як ғулом, як хонавода, як хонавода ҳар чизе бихоҳад бикунад ва мо дорем боз дар баробари он васфу таъриф мекунем. Муҳаммад Иқбол Лоҳурӣ дар яке аз ашъораш хеле хуб дар ин бора гуфтааст, ки ба Мустафо бирасон хешро, ки дин ҳама ӯст, агар ба ӯ нарасидӣ, агар ба ӯ нарасидӣ, тамом булаҳабӣ аст. Дигар ҳама чиз булаҳабӣ аст. Воқеан агар ин бародарое ки мегӯянд, ки пешвои миллати занони исломӣ инҳо шаванд, ку бибинем то чӣ ҳад. Мо намегӯем, ки яъне ҳамун демократие ки воқеӣ, ки мегӯянд, ки ҳама бар озод аст, сатрпӯшам ҳақ дорад, ришдорам ҳақ дорад, яъне ҳама ҳақ доранд, ҳамун озодӣ бошад. Ҳамоне ки онҳое ки либосҳои аврупоӣ мепӯшанд, ҳақ доранд, ки инро пӯшанд. Ва чаро яъне танҳо ин ҳуқуқ дар ҳад дар масъалаи диндорҳо маҳдуд мешавад? Ин аст. Яке аз хабарҳое ки пештар ҳам ишора шуд, ҳам ин аст, ки мақомоти умури дохилаи Хатлон мегӯянд, дар тӯли соли гузашта, яъне соли 2015, 1773 зану духтар дар ин вилоят аз пӯшидани сатр даст кашида, риши 12818 нафарро бар тартиб даровардаанд. Яъне як чизе буд, ки пештар мегуфтанд, ки инҳоро як нав тавҷеҳ медоданд ё аз ҷавоби сареҳ мегурехтанд мақомот ва як нав мегуфтанд, ки мо чунин дастуршудагӣ нест, мо масалан инро намехоҳем. Вале мебинем, ки Баҳром Шарифзода, сардори раёсати корҳои вилояти Хатлон, бисёр ошкор суҳбат мекунад ва мегӯяд, дар ҳудуди вилоят фаъолияти 162 дукони сатрфурӯшӣ қатъ карда шудааст ва 1773 нафар занон, духтарон, ки сатр мепӯшиданд, аз сатрпӯшӣ даст кашиданд. Инро бо ифтихор мегӯяд. Шумо дар ҳамин, фақат дар ҳамин хабар як чанд чизро нигоҳ кунед. 162 дукони сатрфурӯшӣ қатъ карда шуд, яъне чӣ? Яъне ҷои кории 162 нафар аз байн бурда шуд. Ҳамроҳи оилаҳояшон. Бале, аслан фикр кун, 162 ҷои кориро вазорати дохила аз байн бурд. Вазорати дохила аз кай ин ҷониб вазифа шудааст ҷойҳои кориро аз байн бурдан? Воқеан агар шумо 162 нафарро бо ҷои кори дигар таъмин карда бошед ва ба ҷои масалан дуконҳои сатрфурӯшӣ дукони як чизи дигаре барои ӯ пайдо карда бошед, ки бифурӯшад, вале мутмаинам, он 162 нафар аз ин ки дуконҳошонро бастед, ҷаримаам шуданд ҳатман. Ғайр аз ин, он молу чизҳое ки оварда буданд, ҳатман онҳо дар дасташон мондааст, зарари калониам кардагӣ ҳастанд. Он аз куҷо ҷуброн мекунед? Бибинед, шумо фақат як ҷонибро нигоҳ карда кор мекунанд ҳукумати мо. 162 нафар агар сатр мефурӯхт, масалан, шояд ҳамон дар бисёри дуконҳо касоне ҳамон сатр мефурӯшанд, ки аслан худшон баъзеашон сатр намепӯшанд, вале хонаводаи он, зиндагии он аз пушти ҳамин дуконаш аст, аз пиши, аз хотири ҳамин савдош аст. Ҳоло шумо онҳоро ба ин ҳол овардед, ин ифтихори шумо аст? Чӣ шудааст? 162 дуконро аз байн бурдед. Чӣ дастоварде аст ин? Ин куҷои ҳукумати моро пеш бурд? Биёем як бор натиҷаша фикр кунем. Ба ҷои ин ки як хубие ба ҳукумат оварда бошад, оё 162 нафарро шумо беҷои кор кардед, қарздор кардед, зулм дар болош кардед? Бо ин ифтихор дорад? Бале. Мо бояд ба қазия аз ин ба баъд ҳамин тавр нигоҳ кунем. Мо агар давлати мо давлати иҷтимоӣ нест, чаро қонунҳои мо зидди манофеи миллат аст? Чаро дастурҳое ки анҷом медиҳанд, чаро корҳое ки вазорати дохилаи мо анҷом медиҳад зидди манфиати миллат аст, зидди манфиати мардуми кишвар аст? Мардуми кишвари худашро беҷои кор мекунад ва бо ин ифтихор мекунад ва инро гузориш медиҳад. Бояд ҷавоб гӯянд албатта дар назди мардум. Ва баъд инам ҳаст, вақте шумо аз ҳудуди 1000 беш аз 1700 духтарро аз сатр пӯшидан манъ мекунед, бале, куҷост он демократия, куҷост он ҳуқуқҳо? Бале, ҳуқуқҳои динии онҳо, он рӯҳониёни мо, он яъне имом хатибон, инҳо иддао мекунанд дар наворҳо ва дар дигар чиз ки дар Тоҷикистон чи аст? Озодии динӣ аст, таъмин шудааст. Пас ин аст таъмин ки худи онҳо бо фахр мегӯянд. Як чизе ки дар ин хабар боз ҳаст ва як яъне пропагандаи зидди динӣ дорад, ин аст ки мегӯяд ки ҳамин худи Баҳром Шарифзода мегӯяд ки 89 зани танфурӯш низ ба сатр боздошт, бо сатр боздошт шуданд. Шумо қазияро як камтарак биёем дигар хел нигоҳ кунем. Агар 1773 нафар сатрпӯш аз сатрпӯшӣ даст кашиданд, ин маънои инро надорад. Маънои инро дорад ки манъ карда шуданд. Ҳатман онҳо касоне ҳастанд ки шояд аз инҳо касоне ҳастанд ки дар бозор кор мекарданд ва маҷбуршон кардагианд ки сатр напӯшанд дар ҷои корашон, ба хотири ҷои кор, ба хотири зиндагӣ, ба хотири як чизе маҷбур кардагӣ ҳастанд ки онҳо сатр напӯшанд. Хуб, агар инро далел бар ин медонанд ки бояд ки ин кор ба хотири баргашт ба либоси миллӣ буд, дуруст? Дар муқобили ин чанд нафар аз либоси аврупоӣ даст кашид? Ё ин ки либоси миллии шумо либоси аврупоӣ аст? Мо намегӯем ки онҳоро маҷбур кунед ки аз либоси аврупоӣ даст кашанд, вале бигзоред мардум худаш интихоб кунад. Бибин, як чизи дигарам инам ҳаст ки вақти 1700 фақат дар ноҳияи Хатлон мегӯяд ки мо дар вилояти Хатлон ки аз сатрпӯшӣ даст кашидан ва манъ кардан онҳоро, шавҳарҳои онҳо бале чӣ фикр мекунанд вақте ки шавҳараш дар Русия аст? Он аз ба он зани худ гуфтааст ки шумо агар меред дар дукон мефурӯшед, соҳибкорӣ мекунед, пас сатрро риоят бикунед. Яъне шумо дар зиндагии онҳо доред дахолат мекунед. Албатта. Яъне он номуси он бечора чӣ мешавад? Он мард худро чӣ эҳсос мекунад ки як милиса омада аз сари занаш ҳиҷобро мекашад ва бо бисёр чӣ дурушт муомала мекунад ва мегӯяд ки дуюм бор ман шуморо ба сатр набинам. Ва як чизое ки ман дидам дар ҳамин Тоҷикистон, бисёри шавҳарҳое ҳастанд ки иҷозат медиҳанд ба шарти ҳифзи бо сатр будан. Барои кор кардан иҷозат медиҳанд ба хонумошон, барои вале бо ҳифзи сатршон. Хуб, шумо як чизи дигарам бибинед. Аксарияти мардуми мо мусалмон аст, ин воқеият аст. Ва ҳамон гунае ки пешвои занони исломӣ мехоҳанд муаррифӣ кунанд имрӯз баъзеҳо. Агар пешвои занони исломӣ мехоҳанд бошанд, занони исломӣ бидуни сатр ки наметавонанд бошанд. Чун сатр яке аз фарзҳои илоҳист, фармудаи Худованд аст. Ҳар касе ки дар инро қабул дорад, маҷбур аст ки сатрро қабул кунад. Ҳадди ақал агар намепӯшад, маҷбур аст бипазирад ки ин арзиши исломист, ин фаризаи илоҳист. Хуб, вале як чизи дигар аст. Шумо бибинед, мардуми мо мардуме ҳастанд ки ба ин чиз ҳамчун як фариза, на танҳо як фарзи илоҳӣ, балки ҳамчун як марзи номус нигоҳ мекунанд. Аксарияти мардуми мо на танҳо на ба хотири масалан фарзияти илоҳӣ, балки ин суннати ҷомеаи мо ҳаст. Дар баробари фарз буданаш боз бале, дар баробари фарз буданаш онро ҳамчун марзи номус нигоҳ мекунанд. Ва ин дар аксарияти ҷомеаи мо роиҷ аст. Ин аз замони гузашта барои мо боқӣ мондааст. Дар аксари деҳоти мо агар шумо биравед ҳамин аст. Шумо тасаввур кунед вақте ки он инро ҳамчун марзи номус нигоҳ мекунад, баъд аз ин ки мебинад ба ин марзи номусе ки аз нигоҳи ӯ ҳамин сатр аст дастдарозӣ мешавад ва ин бардошта мешавад, ӯ ба чӣ фикр мекунад? Фикр мекунед онҳое ки ба Сурия меравад ба хотири чиз? Ана ҳамин аст далелаш. Бале. Ва худи ҳамоне ки Гулмурод Ҳалимов ҳам гуфта буд. Ана ҳамин корҳои шумо ҳаст, ки мардумро ба Сурия мебарад. Ана ҳамин корҳои шумо аст, ки мардумро маҷбур мекунад, ки як фикри ифротӣ дар зеҳнаш пайдо шавад, ба хушунат рӯ биёрад, чун дигар роҳе намебинад дар муқобили шумо. Бале, ин ҳамчунин бибин, ин 1773 занро аз сатр дур карданд, шавҳарҳои онҳо ва бисёру бечораҳо ҳам шавҳарҳояшон дар хориҷ ҳастанд, дар муҳоҷират ҳастанд. Онҳо чӣ фикр мекунанд? Ҳатто онҳое ки дар дохил ҳастанд мегӯянд, ки бибин, раис ҷумҳур худаш меравад, ба Малайзия меравад, ҳамсараш сатр дорад. Вақте ки ҳаҷ рафтанд, онҷо занаш дигариёш ҳамун сатри тоҷикӣ худро ҳифз карданд. Воқеан кори хуб аст, вале баъд мегӯянд, ки бисёр хуб, пас чаро барои худ инро дуруст ҷоиз медонанду барои мо не, бахусус бо зӯрӣ? Ва воқеан барои муҳоҷирине, ки он шавҳарҳое ки дар Русияву инҳо заҳмат мекашанд, азоб мекашанд, вақте ин корҳоро мебинанд, чӣ фикр мекунанд? Ва шояд агар воқеан ҳам агар кишвари озод бошад, хонаводаи ин ба хонаҳои ин 1773 бирем, шояд мушкилиҳо, ин кори мақомот сабаби мушкилиҳои дар дохили хонавода шудааст. Барои онҳо келин ҳастанд, хуштоман доранд, яъне ҳевару янаву дигар доранд. Яъне ин тарафи масъаларо фикр намекунанд, танҳо дар фикри ин ҳастанд ва дар ин мушкил медоранд. Ва ҳамон чизе ки пештар ҳам гуфтам, боз яке аз ҳамон услуби зиддидинӣ истифода кардан ё пропагандаи зиддидинӣ кардан, исламофобияро кардан, ин аст, ки мегӯяд, ки ҳамин худи Баҳром Шарифзода мегӯяд, ки 89 зани танфурӯш низ бо сатр боздошт шудаанд. Яъне мехоҳанд бо ин гап, ки сатрдор ба маънои чи? Я танфурӯш. Бале, ин таблиғоте ҳасте, ки дар хеле қабл шурӯъ шуда буд, баъд аз протоколи 3220 ин кор оғоз шудагӣ аст ва инро мо хуб дарк мекунем, инро медонем. Фақат мушкил медонед дар куҷост? Як бор мардуми мо, ин бахусус ҷаноби Баҳром Шарифзода, як бор биёяду ба кормандони худаш нигоҳ кунад. Тамоми мардуми тоҷик медонанд, ки ҳамаи танфурӯшҳо бо милисаҳо ҳамкоранд. Ҳама медонанд, тамоми танфурӯшҳо бо милисаҳо ҳамкоранд ва онҳое ҳам ки шумо имрӯз яъне онҳое доранд, ки ҳимоят мекунанд аз Бале, крышаи ба истилоҳи худи ҳамун мардуми Тоҷикистон, ҳоло милисаҳо, онҳо крышае доранд дар милисаҳо, ҳатман бо милисаҳо ҳамкорӣ доранд. Бисёраш меоранд ҷавонои соддае, ки аз деҳот меоянд, ба онҳоро меоранд, дар дасти милиса метиҳанд барои пул кор кардани инҳо. Ин маъруф аст, инро аслан ҳамаи мардум медонад. Ҷаноби Шарифзода шояд инам аз ҳамун ҳамкороиша оварда ба сатр пӯшондагӣ аст. Мутмаинам, ки ҳамин аст. Сатр мепӯшонанд ва баъдан аз онҳо фоҳишаҳоро мебаранд ба кӯча, мегӯянд, ки чанд то сатрдор фоҳиша аст, дар ҳоле ки онҳо сатрдор нестанд, онҳо фоҳиша буданд, ба онҳо сатр пӯшонданд. Вале як воқеият аст, мантиқе инҷо вуҷуд дорад, ки мо бояд онра воқеан ҳам дуруст дарк кунем. Чӣ? Шумо ба ҳар касе ҳар чизе мепӯшонед, ба ҳар касе ки ҳар коре мекунед, арзиши он кор аз байн намеравад. Шумо наметавонед бо як фоҳишаро сатр пӯшондан фарзи илоҳиро дар назди мардум беобрӯ кунед. Албатта, фарзи илоҳиро наметавонед дар бари мардум аз байн бибаред. Дуруст аст, шояд баъзе, масалан, чанд нафар сатрдор ҳам иштибоҳ карда, хато карда, рафт, масалан, фоҳиша шуд. Хуб, агар шуда бошад, магар фарзи илоҳӣ гунаҳгор аст? Магар дин гунаҳгор аст? Ин чӣ аблаҳист охӣ? Яъне ҳамоне ки Гулмурод Ҳалимов гуфта буд, ки вақте ки ман дар як ҷаласаи баландпоя нишаста буданду ва дар он ҷо гуфтанд, ки бояд се нафарро, яъне сатр пӯшонда шавад, ҳиҷоб пӯшонда шаваду барои фоҳишагӣ фиристода шаванд, то ин ки мардум аз ин бад биёяд. Воқеан ҳам ин худи Гулмурод Ҳалимов инро гуфт ва гуфт, ки яке аз сабабҳои иншиқоқаш, рафтанаш ба Сурия ин будааст. Пас инҳо ҳам дар ин ҷо мехоҳанд, ки бо ин роҳ, яъне ҳиҷоби исломиро, сатрро ҳифз кунанд. Ва ногуфта намонад, дӯсти азизам, ки вақте ки мо демократия мегӯем, вақте мо мегӯем, ки озодӣ бошад, пас набояд озодӣ танҳо барои онҳое, ки либосҳои урупоӣ мепӯшанд. Онҳо бигзор ки дар як давлати демократӣ онҳо ҳаққашон аст ки бипӯшанд. Вале чаро танҳо фишор, маҳдудият ин дар болои мардуми диндор ҳастанд? Мутаассифона ин раванде ҳаст ки дар ҷомеаи мо, боз ҳам мегӯям, ман масалан шумо бибинед, чаро гурӯҳи диндорони мо, гурӯҳи ришдорони мо, чаро бояд ки риши онҳо бо зур тарошида шавад, дар ҳоле ки инро ҳам рад карданд? Шумо бибинед, тамоми инҳо реша дар протоколи 3220 дорад. Агар шумо ба протоколи 3220 нигоҳ кунед, аз ҳамон протокол ҳамаи ин сарчашма мегирад ва мо дигар мардум аллакай инро дарк мекунад. Риштарошӣ аз протоколи 3220 сарчашма мегирад, бад кардани ҳиҷоб аз протоколи 3220 сарчашма мегирад, бастани ҳизби Наҳзат аз протоколи 3220 сарчашма мегирад, маҳдуд шудани тамоми инҳо аз куҷо сарчашма мегирад? Аз ҳамон протокол. Яъне мардуми азиз, мардуми мо аллакай дарк кунед, шумо бибинед масъала куҷост. Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аз он вақт барномааш рехта шуда буд ки бояд баста шавад. Пас чӣ гуна дар 24 фақат меояд террорист мешавад? Аз он замон онҳо тарҳи бастани ҳизба доштанд. Барои бастани ҳизб фақат далил мекофтанд, мехостанд як чизе пайдо кунанд ва онро сохтанд, пайдо накарданд ва онро сохтанд, имрӯз террорист эълон карданд. Ҳамчуноне ки имрӯз ба як фоҳиша сатр мепӯшонанд ва ӯро ин гуна муаррифӣ мекунанд, ҳамчуноне ки ришдорҳоро имрӯз болошон фишор меоранд, ҳамаи инҳо аз як ҷо сарчашма мегирад ва ҳамон протоколи 3220 аст. Ва баъд вазорати дохила ҳам кораш чи аст? Кораш марбути ин чизҳо аст ё кораш дигар? Аҷиб аст ин воқеан. Бибин, яке аз корбарони интернет дар зери ин хабар матлаб навиштааст, шӯхиёна гуфтааст ки бояд мӯйҳои зери баға ва дигар ҷо ҳам ба тартиб дода шаванд. Агар шумо ба ин ҳад шумо ба ҷузъиёт меравед ва ба зиндагии мардум дахолат мекунед, охир ин як беодобӣ нисбати як миллат аст. Вақте мегӯӣ ки ман риши шуморо мехоҳам ба тартиб дарорам, эй мақомоти муҳтарам, ин миллати мо то ин ҳад бесавод, ақибмонда, нофаҳм ҳаст ки шумо мехоҳед ба тартиб дароред. Шумо як бор ахлоқи худотро бибинед, чӣ тавр ба мардум муомила мекунед, чӣ тавр аз мардум ришва мегиред, чӣ тавр ин қадар зулму ситамро мекунед. Аслан ҳамин кормандони ВКД худашон бибинанд, масъулиншон бибинанд, милисаҳошон бо мардум чӣ хел бо ҳақорат ҳарф мезананд. Ҳақоратҳои онҳоро дар муқобили ҳамин бародарону хоҳарон бибинанд як бор, чӣ гуна ҳақоратҳои қабеҳ медиҳанд. Ин аст ахлоқи шумо. Шумо ба мардум мехоҳед чиро ёд бидиҳед? Аз ин ахлоқтон шумо аввал дуруст кунед. Бирен аввал ахлоқи ҳамон милисаҳои худтонро дуруст кунед ҳадди ақал. Бале, яке аз корбарони интернет дар зери ин матлаб навиштааст ки ба номи ватанро бояд обод кард, суботникӣ гузарондааст мақомот. Ай аммо бегонапарастӣ кардану дари масҷид ранги занако ғайбат кардан кор карда Тоҷикистони азизамонро обод кардан дар кор, на ин ки кисаи шейхҳои арабро. Боз якте дигар ба номи мусалмон аз Тоҷикистон гуфтааст ки фарҳанги бегона, аломати савол, ва либоси бегона, ҳамсари ҷаноб дар ҳаҷи умра бо либоси бегона буданд, аз кормандони милиса парикмахр насозед, дузду қотилҳоро қапед, ба риши мардум чӣ кор доред? Яъне воқеан ҳам мардум мефаҳмад, дигар мардум инро дарк мекунад. Ин саволро мардум мегузорад, на мо. Ин дигар воқеият аст. Бибин, якте дигар ба ном беном гуфтааст ки ҳамин корҳо оқибати хуб надорад, ба ҳиссиёти мардум беэҳтиромӣ кардан мумкин нест. Ба ҳиссиёт, хусусан дар масъалаи зан, яъне арзишҳо. Як тоҷик чӣ қадар ҳассос аст. Шумо вақте ки бо зани онро масалан ҳиҷобшо мекашед, бо зани он дурушт рафтор мекунед, ва он бисёри касоне ки феълан дар Тоҷикистон соҳибкор ҳастанду он дуконҳои сатрфурӯши инҳоро доранд, занҳо ҳастанд бештари онҳо. Вале мутаассифона чӣ мешавад? Ин кори мақомоти дохила шудааст, сатр, риш, дигар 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 ба он вазифаҳои аслие ки дорад ба он аҳамият намедиҳад. Яъне бояд дар ин ки ахлоқи худро, ахлоқи кормандони полисро ба ин чизҳо таваҷҷӯҳ бидиҳад, таваҷҷӯҳ медиҳад. Дар як бор ба худ назар кунед ки чӣ корҳое анҷом намедиҳед шумо. Бинандагони гиромӣ ва ҳамватанони азиз, ин буд барномаи Боз чӣ гап. То барномаи баъдӣ Худо ҳофизи шумо. Хуб, саломат бошед.